Ина бубинед, Парвардигорам, дар ин рӯзи Арафа, дар ҳамин гармие ки тоқати шиштан набуд, Худованди Карим як борони раҳмати худро равона кард, ки ина чӣ қадр салқин шидааст. Ҳавора бибинед, чӣ қадр салқин, борона бибинед. Ҳеҷ кас боварие набуд, ки борон меборад. Парвардигора, чунон гарм, чунон чие ки шишта намешид. Худованди Карим раҳмати худро фиристод. Ина ҳамаи мардум биромада дуо карда истанд. Парвардигорам, дар ҳамаи номҳои покат ҷонам, бо болои ҳамамин пеш аз ин свето кушта шид, кондитсионерро кор намекард. Ин палаткаҳои мо чанд сад одам мебарад, кондитсионерро дар роҳи хунук карда намекунанд. Ина раҳмати худро Парвардигор фиристод ва салқин шид. Як кунед, Худованди Карим, ҳамаи бандаҳои Худо биромадиан, дуо карда истанд. Раҳмат, я Аллоҳ, я Аллоҳи пок, шукронат, алҳамдулиллаҳ. Парвардигорам, шукронат, я Аллоҳи пок, я Аллоҳи ҳақ, дар ҳамаи номҳои покат ҷонам, Парвардигорам.